тариқи Оинаи Нилгун вақте ки тамошо мекард, ягон кадом қаҳрамони филмро дида истода худро ба монанди ҳамон қаҳрамон ҳис мекард ва кӯшиш мекард ки як нақше офарад, як бозие офарад. 18 кило буд, якум мусобиқаша ҷои якума гирифта буд. Вай барои мактаби мо ҳамчун як намунаест буд. Номи вай гирди забони писарбачагон буд. Мебад дар амин намуди олимпӣ теквондо ВТФ иштирок кунад, парчами давлат айзамонро баланд бардорад. вақте ки мо мусобиқа мекардем байни кӯдакон, вай дар мусобиқаҳо фақат ҷои якумро мегирифт. Мин баъд низ кӯшиш мекунам ки мисли Фаридун парчами Тоҷикистонро дар зинаи аввал парафшон намоям. Фақат мо аз устозон раҳмат мешумурдем ки ҳамхел фарзанд тарбия кардем. ман мехоҳам ба мисли бародарам чемпиони ҷаҳон шавам. дуруд ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, мухлисони ҳамешагии телевизиони варзиш. Ин барномаи навбатии ифтихор аст манзури шумо ва қаҳрамони қиссаи мо яке аз ҷавонони хеле пуртакопу Фаридун Гадоев аст. Фаридун, хуш омадӣ ба суҳбати имрӯза. мо медонем ки ту аз синни 7 солагият ба машқу тамринҳо дар ҳамин риштаи варзиш, яъне ҳам теквондо ИТФ ва ҳам ВТФ оғоз кардӣ. хуб, нахуст мураббӣ ки буд ва он замон машқу тамринҳо дар куҷо мегузашт? нахустин вақте ки соли 2008 сол буд, ман хеле хурд будам ва вақте ки дар ноҳияи мо, дар ноҳияи шаҳри нав аввалин маротиба зали теквондо кушода шуд ва ман хеле завқу шавқ доштам, мехостам ки ба намуди теквондо машқ кунам ва як рӯз падарамро хеле илтиҷо кардам ки маро ба ин намуд гузор ва падарам гуфтанд ки авдааш мебарӣ? ман гуфтам бале, маро гузоред, баъд оянда мебинем. баъд хай падарам бурдан ба дасти мураббиам Сафолов Саёиддин ки аввалин устоди ман буд. хеле марди раҳмдил ва хеле марди кордон дар кори худаш, дар соҳаи худаш хеле муваффақ аст ва ӯ тавонист маро дар муддати як моҳ машқ кардам, шояд аз рӯи қувваи худам, аз рӯи шавқу завқи худам бошад ва бо ҳамроҳи устодам машқ кардем, тамрин кардем ва дар муддати як моҳ ман тавонистам қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон гардам. дар зарфи як моҳ ё ки баъд аз як? баъди як моҳ. баъди як моҳ. бале. ва баъд аз он дар ҳамин ноҳия дар душанбе мусобиқа баргузор гардид. дар он ҷо тавонистам сазовори ҷои аввал гардам. ин кадом мусобиқа? яъне чемпионати ҷумҳурӣ буд? бале, чемпионати ҷумҳурӣ. ва баъд аз ин аллакай шӯҳрати варзишии ман давом ёфт ва то ҳол давом дода истодам. Фаридун Гадоев 16 июли соли 1999 дар ноҳияи шаҳри Нав дида ба дунё кушодааст. қаҳрамони бисёркаратаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба теквондо ИТФ ва ВТФ, қаҳрамони Осиё дар риштаи теквондо ВТФ, 3 раҳ қаҳрамони Осиё оид ба ИТФ, дорандаи нишони тиллои ҷоми ҷаҳон оид ба теквондо ИТФ ва қаҳрамони ҷаҳон соли 2016 оид ба теквондо ИТФ миёни наврасон, устоди варзиши ҷумҳурӣ, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ.
фаридуни фориғу фароҳам фарсаху фарсангҳо дур аз ғам ва печу хами рӯзгор дар он аҳду овон дар уғоте ки ҳамакнун солаш ба дабистон дуруст шуд ба ҷиҳати тану тушу тавон заифу лоғару майдахелак менамуд, аммо дар қалби кӯчакаш завқу муҳаббат чун амвоҷи пуртуғёни дарьё сар ба сангҳо мезаду тӯфонеро дар вуҷуди як бачаи наврас халқ мекард ки ту гуфтӣ ҳамин ҳавасу гироиш ба дарозо накашиду аз гирифтории ӯ волидонаш истиқбол карданду барош агар дар як шароити хеле сахту сангин ҳам бошад толори машқу тамрин тайёр сохтанд то ҷигарбандашон худро шабу рӯз то сер шудану шикастани завқу армон озмояд. чақони вая нигоҳ карда ман як хулоса да омадам ки ҳамин гудака агар мо ба ҳамин намуди варзиш ба машқ қабул кунем ба ҳамин оянда шояд ки ҳамин парчам бардори давлат шававу миллат шава гуфта мо ба ҳамин хотир инояне ки аз кӯча вай кардем гирифтем худмон вай кардем тарбия додем. дар ноҳияи шаҳри нав дӯстдорон ва завқмандон хеле зиёд буданд ҳамун замон дар теквондо ё кам буданд? бале хеле ки чизе ки нав пайдо мешавад ва он ҳавасманд зиёд аст ва рафта рафта аз рӯи қиинии варзиш кам монданд. Касе ки завқ дошт рағбат дошт ҳамонҳо монданд, дигаро партофтанд. ту барои чӣ напартофтӣ ё ки ҳамун завқу шавқ ё ки ҳамун мақсаду мароме ки дар наздат гузошта будӣ аз синни 7 солагӣ ба ҳамин хотир тарк накардӣ ё ки хеле дӯст доштӣ ё метавонистӣ ба гуштин равӣ? бале ман хеле майдаак будам ва хурдҷуса будам. ҷусаи ман ба гӯштин ва дигар чизҳои вазбин бардоштан мумкин набуд ва ин намуди теквондо барои ман хеле муфид буд ва фоидаовар буд ва ман ҳамин хел аз овони кӯдакиам ҳамин хел хислат дорам ки ба пеши худ мақсад гузорам то ба ҳамун мақсади худ нарасам онро тарк намекунам. аз овони кӯдакиам мехостам ки қаҳрамони ҷаҳон шавам ва қаҳрамони олимпиада гардам ва мақсади ман соли 2016 сол амалӣ гашт ва аз пайи амалӣ гардондани дуюм мақсади худ ҳастам. сайёҳиддин сафолов бо ҳунару истеъдоди табиизодаву худододаи фаридун хеле барвақт ошност. вақте зери дасти ӯ ба тамринҳо шурӯъ кард он замон як бачаи кӯчак буд. сафолов аз шӯлаи чашмони гарму пурмуҳаббати ӯ пай бурду дарк намуд ки оянда аз ӯ вore кӯдаки чусту чарсу чобуку чолок як варзишманди тавонманд мерӯяд ва пайвастагии ногусастании ӯю риштаи теквондо ВТФ-ро аз баракати завқу шавқи Фаридун медонист. 18 кило 18 килограмм буд ки вай аввал мусобиқае ки масалан ҳамин толори варзиши ҳози мо вай машқварзӣ кард содем дар гем қафои ҳамин як толори фарҳангӣ агар хато накунем унҷада мо аввалин мусобиқҳое ки масалан гузарондем дар ҳамин толор гузаронда шуд. Фаридун ҳунари волии худро нишон дода на кам аз 20-25 нафар рақиб дошт ки дар ҳамунҷа ғолиби мусобиқа биромад. рустам гадоев ба сифати як қиблагоҳи ғамхору роҳнамову рошангари роҳи пешакардаи ҷигарбандаш аз ҳамон ҳангом ба тарбияи Фаридуни хурдсол камар мустаҳкам басту баҳри амалӣ гардидани орзуҳои ӯ талошу такопӯ карду ба масал дар бисёр чизе дошт сарф намуд. ҳатто агар ин арзиш ба қимати ганҷи Қорун меарзид мекард, чаро ки мехост дар ин самту сӯ фарзандашро хушиқболу сарбуланду сарфарӯзу комгор бубинад. аста аста мо ӯро ҳаракат кардем ба варзиш ҷалб кунем ба хотири оне ки ҳимояи худро кунад дар кӯча, худро ҳамчун мард ҳамчун ҷавонмард ҳис кунад, чӣ қадаре шароите бошад барои худ устувор бошад. аз ҳамин сабаб аз ҳамин лиҳоз барои тамрин барои варзиш ӯро ба толори варзишии кӯдакона мондем. албатта бо сабабу дастгирии падарамон, нуқтаи нигоҳи падар буд, сабабчи он касо шуданд ки Фаридуни мо ба варзиш майлу рағбат бисёртар пайдо кунад. хуб дар теквондо ҳам ба назари ман ки қаду қомат навқеи асосӣ дорад. он замон вақте ки шурӯъ карди ё баъдан дар мусобиқаҳои дигар азият надоштӣ аз ҷиҳати қаду қомат ё ки ҳарифони қаддарозро чӣ гуна мағлуб мекардӣ? аввал ин ки ман ба мусобиқа мебаромадам
خورد بودم، 18 کیلوگرم بودم و حریفای من 20 کیلوگرم بودن و قامت آنها از من بلندتر بود و خیلی چست و چالاک بودم و می توانستم که با آنها کار کنم. خیلی دشواری می آورد ولی با مقصدی گذاشته خود میخواستم میرسم و کوشش کردم تا اینکه با همون از این قد بلندها اشتراک کنم و عالی باید. یعنی مهم است همه توانایی، تلاش و مقصد. дар ин радифу росто наргиз гадоева модари фаридун шоҳиди зиндаи заҳмату машаққатҳои ҷигаргӯшааш ба гоҳи тамринҳои ҳамворааш буду дар ҳар шикасту рехт ва пирӯзиҳои ӯ таскину тасаллои дилаш мешуд. модар аст охир, фарзандашро чун гавҳараки чашм аз газанду осебе эмингар бувад. вақте ӯро саргарму сарсони машқҳо медид, ифтихораш боло мегирифту меболиду дасти дуо ба даргоҳи худо бармедошт ки муваффақият ёру толе мададгораш бошад. ба ҳама мусобиқаҳояш мо хурсанд мешудем, фахр мекардем ки писари ман чемпион шудааст, ҳаракат мекунад, сайр ғайрат аст. зеро варзиш осон нест, ба ҳар кас насиб намекунад чемпион шудан. ӯ ба ғайрат, пуртоқат, бисёртар тоқат кардан дар коварзишда. ту якчанд бор дар чемпионатҳои ҷумҳурӣ, ҳатто агар ҳисоб кунем 14 маротиба чемпиони ҷумҳурӣ шуда, яъне қаҳрамони ҷумҳурӣ. кадоме аз ин солҳо барои ту муҳим буд ва кадом қаҳрамоният барои хонаводаи ту, барои худат зарур буд пеш аз ҳама? пеш аз ҳама вақте ки мусобиқаи ҷумҳурӣ буд ва дар ин мусобиқа хато накунам мусобиқаи байналмилалӣ дохил мешуда, барои ин ки аз давлати афғонистон, аз давлати эрон ва тамоми тоҷикистон иштирок мекардан дар ин мусобиқа. ин мусобиқа соли 2011 сол дар вилояти суғд дар шаҳри хуҷанд баргузор гардида буд ва дар он ҷо ман як ҳарфи афғон доштам. дар раунди аввал тавонистам онро мағлуб кунам ва пас аз он бо ҳамин тоҷик бачаҳои худамон озмоӣ кардам ва тавонистам дар он ҷо ғолиб оям. ва ин мусобиқа ҳеҷ гоҳ аз хотираи ман дур намешавад, чунки ман аввалин маротиба ба ҳарифони дигар давлат вохӯрдам. ҳарифони хориҷӣ. қаҳрамони қиссаи мо тарбиятдидаи мактаби рақами 2 зодбумаш ноҳияи шаҳри нав буда. ба иқрори як ида омӯзгорони ин даргоҳ ӯ 11 сари соли таҳсилу илму донишандӯзӣ аз ҳама фану тадриз ба баҳои аъло сазовор буду пешқадаму ба ҷиҳати рафтору гуфтору пиндор намунаи дигар ҳамсабақонаш. айёми толибилмии фаридун аз хотири нахуст омӯзгору таълимгар ва ҳамчунин момаи модариаш тӯҳфа азим ва ҳеҷ зудуда нахоҳад шуд. ин бону навасаи мағзи донаашро ба ҳадди як ҷаҳон муҳаббату дӯстдории беинтиҳо ситоиш карду таҳсин хонду ситуд. вай аллакай дар солҳои ҳамин кӯдакиаш маълум буд ки вай ҳамчун варзишгар дар оянда худашро нишон медиҳад. ба ман ҳамин хел маълум буд ки дилам ҳамин хел гувоҳӣ медод ки дар оянда вай ҳамин варзишро дӯст медораду дар оянда варзишгар мешавад. инчунин вақте ки вай ба синфи якум омад, ман 4 сол вайро илм омӯхтам. аллакай вай дигар фанҳоро не аз дӯст медошт, лекин боз ба фани варзиш бисёртар шавқу ҳавас дошт. дар ҳамон замоне ки фаридунро медидам, хеле майдак буд, қадаш пас 3 солаш майда буд. дар байни бачаҳои калон бо машқварзӣ худашро алоҳида ҷудо шуда меистод. ман ба Фаридун бисёр ҳавас мекардам дар ҳамон замонҳо. дар чемпионатҳои осиё ҳам иштирок кардаи борҳо ва соҳиби нишонҳои тилоунвони қаҳрамонӣ шудаи. фақат дар теквандо ВТФ? бале, хай теквандо ИТФ дар давлати Қазоқистон буд. дар он ҷо иштирок кардам ва тавонистам сазовори ҷои аввал кардам. дар чемпионати осиё? бале. хуб, ҳам ВТФ ва ҳам ИТФ баъзан вақт ҳаракатҳоро омехта намекунед дар мусобиқаҳо, ёне ки баъзан вақт ба қавли дигар агар бигӯем сару калобаро гум намекунед дар ҳадду машқ кардан?
اکنون از آن کودکی من 5 سال خطا نکنم یا 5 سال یا 6 سال در نمود تکواندو وتف مشق کردم و در نمود تکواندو باشد از سال 2012 سال تا این جانب مشورزی کرده ایستادم. تکواندو وتف و ایتف به همدیگر مانند هستند. فرق تو کلان نیستن؟ نه، تکنیک تاکتیک همش یک خیل است و فقط از اچکو از خولها امتیاز و پوشیدن سر لباس‌های جنگی فرق میکنه. مثال در تکواندو ایتف با مش زدن ممکن است در رو و در تکواندو وتف باشد ممکن است تنها در همینجا میزنید و قفس سینه در قفس سینه و پروتکتور میگن. در تکواندو وتف پروتکتور میپوشی و در ایتف نمیپوشی. برای چی؟ برای که در ایتف خیلی فوتی میگن و پرچتکا میگن همون کفایه میکنه. یعنی نازکی خودش را دارد. خودش را دارد، بله. و من هر درش با اشتراک کردم میتوانم. محبت تورسونова омӯзгори дигари ҳамин даргоҳи таълимӣ ба Фаридун на камтар аз 5 сол дарс гуфтааст. ини мусоҳиба ӯ ҳам ба иқрор омаду ибрози андеша намуд ки Фаридун дар ҳама дарсҳо фаъол буд, вале ҳушу гӯшаш яксара ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ банд. аз ҳамон ҳин мударрисон ба истеъдоду лаёқати варзишии як бачаи тавоннову талошварз қоил арҷ мегузоштанд. яке аз хонандагони беҳтарини мактаб буд. чандин маротибаҳо дар ҳамин ваёи дар варзиш ҷойҳои намоёнро ишғол кард. порсол баъд аз як соли хатми мактабаш вай бо унвони чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон баргашт. мо ӯро бо тантана дар беруни мактаб пешвоз гирифтем. ҳама тамоми ноҳия аз ӯ фахр мекарданд. ҷисман хурд аст, вазнан майда аст, тавонист худро нишон диҳад дар миқёси ҷаҳонӣ, дар миқёси осиё, дар тоҷикистони азизамон яке аз беҳтарин варзишгар шуданашро нишон дод, исбот кард. Фаридун машқу тамринҳоро дар намуди теквандо ВТФ назди яке аз роздонону кордонони риштаи мазкур Сайёҳиддин Сафолов оғоз бахшида, дар ин самту сӯ дар фурсату фосилаи на камтар аз 10 соли таҷрибаандозӣ мунтазаму муназзам дар ҳама мусобиқаҳои сатҳу дараҷаи мухталиф мин ҷумла ноҳияи шаҳри наву шаҳри Душанбе ва сабқатҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок намуда, бо сарафканда намудани ҳамоварду ҳамтоёнаш мудом ба гирифтани нишонҳои тилло шарафёб мегардид. вале вақте дар теквандо ВТФ дастгирӣ наёфт, бо тавсияи мураббӣ ва падараш ба намуди ИТФ шуғул варзид. اگر همچون من استاد مهنت کردگی باشم، مهنت خود ورزشکارم بود، از طرفی گیم که پدر مادرم والدین مثلا دستگیری و یا هم بود به خاطر که فضاشون به همین نموده ورزش، یعنی که مثلا نمود تکواندو بود مشق ورزی کند. وای خیلی شوق بود، به هر چی چقه میشد بسیارتر شغل دوست داشتش ورزش بود، با ورزش بسیار شوق و هوس زیاد داشت و ما با پدرش حس کردیم که این ورزش رو چقدر دوست می‌دارد. بعد سنی 6 سالگیش ما با ورزش وای رو ماندیم، برده ورزش دا. با اقرار خود فریدون هر پیشه جدا به جدا و پیراها به پیراها کج و راستی پست و بلندی های ویژه دارد و بهر رسیدن به مقصد نهایی عبوری سنگین پیش می آید. فریدون که از ازل تنها کوشش و تلاشش قدم استوار به سوی ظفر بود، آهسته و به تدریج آرزوهایش عملی شدن داشتند. یکی از مسابقه های با نفوذ و خاطرماند در حیات قهرمان قصه ما سال 2015 می باشد، چرا که او در سبقت جام جهان شرکت نمود. مسابقه مذکور در شهر مینسک کشور بلاروسیا صورت گرفته. در هیئت تکواندوچیون کشور فریدون هم شامل بود. خب با فکرم که با اون خاطر به تکواندو ВТФ رفتی که میخوای آرزوهای کودکیت رو عملی کنی، یعنی قهرمان بازی‌های المپیک شوی. بله. تا این مقام رسیدن یک چند بار دیگر هم در مسابقه‌های سطح بین‌المللی شرکت کرده و مقام‌های اول به دست آورده. خاصه اگر جام جهان رو اینجا به خاطر بیاریم سال 2015 در مینسک بلاروسیا. خب راحت چگونه به دست آمد و اشتراک در این مسابقه چگونه صورت گرفت؟
роҳхат аз рӯе ки дар ҳамин ҷумҳурӣ ман иштирок кардам ва ғолиб омадан гирифтам ва маро роҳхат доданд то ин ки дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон иштирок кунам ва дар он ҷо ман бо дастгирии устодам ва бо дастгирии раиси ноҳиямон ки моро сафарбар кард аз ҳисоби онҳо ман тавонистам ба мусобиқа равам ва онҳо ба ман гуфтанд ту бояд барои шаҳри нави мо медал биёрӣ ва ман ҳис кардам ки дар дӯши ман як бори гарон аст ва ман тавонистам ки медали тиллоро ба даст биёрам ва фахри ноҳияи худам ва фахри ҷумҳурӣ гардам. яъне ҳис карде ки шарафу нангу номуси миллат ба дӯши ту аст ва бояд унҷо қаҳрамон бошӣ. чандин маротиба чемпиони тоҷикистон гашт, чандин маротиба чемпиони осиё гашт ва албатта чӣ хеле ки хабардор ҳастед дар кубики ҷаҳон яъне дар ҷоми ҷаҳон сазовори ҷои якум гашт дар давлати Беларусия. خب سهمی میرسعید یحیاییف همچون رئیس فدراسیون تا کجا نظر است در تربیت تو در سفربر کردن تو در مسابقه ها تا کجا اون نقش دارد؟ میرسعید یحیاییف یکی از انسان‌هایی هستند که من اون کس را از آن وقتی که من میشناسم اون کس را همچون استادی بهترین با خود قبول میکنم و اون کس رو خیلی حرمت میکنم. اون کس خیلی جدی و حقیقت پرست میباشند چون که وقتی که ما از ناحیه های دور می آمده از ناحیه شهر و از دیگر ناحیه ها می آمدند مخصوص جنگ های ما را و مراقبت های ما را میرسعید یحیاییف خودشان تفتیش میکردند چون که هر وقتی که از ناحیه های دوردست به شهر دوشنبه می آمدند بسیار وقت میشد که ما را از طرف داوران ناحقی میکردند و ما رو میغلطاندند در مسابقه و بسیار علم‌آور بود و وقتی که ما شکایت میکردیم به میرسعید یحیاییف میگفتند که از سر نو من خودم این رقابت را تفتیش میکنم و میبینم و میدیدن و برای مسابقه های رفتن من همون کس بسیار سببچی شدند. یعنی که همیشه از پشت حقیقت بودن و دستگیر جوانان لیاقتمند هستند. بله. سال 2016 شهر اندریای ایتالیا مکانی برگزاری چمپیونات جهان اوید به تایکواندو ETF انتخاب گردیده بود. در این سبقت بزرگ فراجهانی در هیئت تایکواندوچیان تاجیکستان اسم فریدون گادویف نیز ثبت بود و او با دست و دل و نیت پاک و آرزوهای اندساله پیروزی در قلب و شیشه ننگ و ناموس ملی در بغل و باوری کامل و دعای سبزگونه والدان همراهش با ایتالیا رخت سفر بست. خب سال 2016 برای تو به هر جهت خاطرمان بود برای آنکه راه یافتی به چمپیونات جهان و همکنون آرزوهایت رو برآورده کردی هرچند میان نورسان بود. خب در اینجا چگونه رو خط به دست آمد؟ اشتراک چگونه بود؟ در اینجا من اول در مسابقه جمهوری اشتراک کردم و از انتخابات ها گذشتیم. دوره انتخابی گذشتیم و میرسعید یحیاییف که همون رقابت های ما را تفتیش میکرد و به من گفت که تو تیار شو به مسابقه جهانی تو راه خط یافتی. مخصوص میرسعید یحیاییف به من همین وعده کردند و ما از پای مشق ورزی شدیم. هیچ فراموش نمیکنم همون روزی که شب ساعت 1:20 شب بود وقتی که زنگ زدن گفتن سیوانچته پسر چمپیون جهان گشت. من باوریم نمی آمد. هرچند فریدون با باوری به قوه و توانایی خیش اندر میدان رقابت ها میشد اما تا به مرحله نهایی چمپیونات مذکور استوار و سر پا ایستادنش را چشم امید نداشت. دستی سبز تقدیر و اقبال و نصیبه روزی نهایت رسورخی قهرمان قصه ما شدند و او با سرافکنده کردن همه همتایانش نشان طلا و عنوان بلند قهرمانی جهان را مربوط نام خیش ساخت. باوری داشتم که پسری من چمپیون می شود برای که کجایی که نرود باید فقط چمپیون شده جای اول رو اشغال کرده اومد. با مدال یگان بار ناامید نآمده است زیرا که بسیار تمرین میکرد بسیار مهنت میکرد
тоқат мекард. маро як ҳаяҷон пахш кард ки набераи ман инчунин вай набераи нахустини ман мебошад. вай ҷои якумро гирифтааст. ман хеле фахр кардам аз ин кор ва шодию хурсандӣ карда ба хонаи онҳо омадам ва ба шодии ҳамин аҳли оилаи онҳо шарик шудам ва як ҷаҳон маро хурсандӣ фаро гирифт. сафия исмоилова дар ин пирӯзӣ ҳамсафари Фаридун буд. ҳарчанд ӯ низ аз ин чемпионат нишони нуқра ба даст овард, вале барош қаҳрамонии ҳампешааш хушбахтии беинтиҳо ба шумор мерафт. сафия ҳини мусоҳиба бо ҳиссиёт аз ин боб баромон қисса кард. тайёриҳо пеш аз чемпионати ҷаҳон хело зиёд буданд. мо бисёр машқу тамринҳо мекардем, субҳгоҳон ва шомгоҳон. вақте ки Фаридун ба мақоми аввал баромад ва парчами Тоҷикистонро дар зинаи аввал парафшон намуду суруди миллӣ садо дод, маро як ҳаяҷони дилангезе фаро гирифт ки ҳам машқии ман, ҳам залии ман тавонист ки қаҳрамони ҷаҳон гардад ва гарчанде ман худ натавониста бошам, аммо Фаридун тавонист. ва шояд ин ҳам мадади падару модар ва шояд мадади рӯҳи ҳамин бузургон абармардоне ки дар ноҳияи мо ҳастанд ба вай дастгирӣ карданд. шояд ҳамин доине ки падару модар ба фикрам буд ки вай ва пеш аз ҳама ҷидду ҷаҳди худи Фаридун. ҳамун вақте ки ман муҳорибаро сар кардам 9 сентябр буд ва ман вақте ки амин чизҳои ҷангиро мепӯшидам, либосҳои ҷангиро мепӯшидам ва дар пеши назари ман як ҳангоми ҷашнгирии истиқлолияти худамон ба пеши назари худ омад ва ман хело ғамгин будам ки дар ин ҷашн нестем ва ман ба назди худ мақсад гузоштам ки то ин ки дар ин мусобиқа медали тиллоро барои кулли халқи тоҷик, барои ҷашнгирии истиқлолият бояд ман медалро ба даст орам. Бале, ҳадияи бебаҳо ба даст орам ва ин мақсади ман хело ҷиддӣ буд ва ман аввалин муҳорибаи худро ба давлати Моғолистон шурӯъ кардам ва тавонистам онро мағлуб кунам ва дуюм рақобати ман бо давлати Қазоқистон буд ки бо намояндаи Қазоқистон буд ки қаду васти ӯ аз ман камтар баландтар буд ва дар дили ман камтар тарс ваҳм пайдо шуд, чунки хело душвор буд бо он қуматбаландон ҷангидан, бо он рақобат кардан ва дар якум раунд хело камтар душворӣ овард ва дар раунди дуюм тавонистам ки онро аз ҳамун тактикаи ҷангиҳо бохабар шуда онро мағлуб кунам. соли 2008 аснои баргузории яке аз мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ки дар ноҳияи шаҳри Нав сурат гирифт, марҳум Наҷмиддин Айюбов ба ҳайси раиси Федератсияи таеквондои ноҳияи шаҳри Нав мафтуни ҳунарнамоии Фаридуни Наврас гардида, дар ҷанбасти мусобиқа нишони тиллоро бо ифтихору виқор ба гардани набирахондаш овезон карду умед бар он баст ки ояндаи ӯ қаҳрамони ҷаҳон аст. инак баъди гузораи 10 сол орзуи ӯ амалӣ гардид. вақте ки он кас фаҳмиданд ки Фаридун аст, писари ман аст, ҳунарнамоӣ дорад,
баландтар дод занед, дастгирӣ кунед, вай бояд ғалаба ба даст орад гуфта худашон аз ҷой бархоста кафкубон номи Фаридунро гирифта дастгирӣ мекарданд. гуфта буданд ки ҳамин набираи мо вақте ки баромад якум рақиб қади кор карданд, хуб нағз чахон кор карданд, дуюм рақиб қади кор карданд, то ҳатто ҳам мусобиқа 5 рақиб қади кор кардагӣ буданд, барои мақоми аввал гирифтанд. ҳамунҷа дидан ҳавоиё ҳам нигоҳ карданд ки ҳамин хело чахон астак, ҳамун мусобиқа да гуфтанд ки ҳамин набираи ман чемпиони ҷаҳон шавад, парчамбардони анамин давлату миллат шавад гуфта дуои нек дода буданд. саҳни майдони ҳавоии пойтахтро гулу гулдастаҳову садои суру сурури сурнаю карнай ва ҷаҳон муҳаббати сокинони ноҳияи шаҳри нав зиннату гармии дигаре мебахшиданд. ҳамагон поин омадани ҳавопаймои мусофирбарии варзишгарони риштаи тейквандоро мунтазир буданд. инак сари синаи ҳар кадоми нишонҳои мухталифи чемпионати ҷаҳон чун занҷираи зебандаи овезон буданд. дар ин радиф қаҳрамони қиссаи мо Фаридун Гадоев низ бо унвони қаҳрамонии ҷаҳон ба ватан баргашт. дар ғояти нишодмандии беинтиҳо падари Фаридун аз ҳолу ҳавои хушбахтии беохир дар само парвоз дошт. аз нисфи шаб то ба саҳар ман рақс бозӣ кардагиам. ҳамун шаб худам танҳо ҳастам, хона ба ҳеҷ кас нест. дод мезанам, фиғон мекунам, фиғони хурсандӣ аст, нолаи хурсандӣ аст. наход 15 сола меҳнати мо натиҷа диҳад. аз шодӣ дасту по гум мекунам. ними шаб соат 1-2 шаб аз занг мезанам ба созмони ҷавонон, занг мезанам ба мураббии фарзандам устод Сафолов. хурсандӣ кунед, шодиёна диҳед, писар ҷо гирифтааст. нафарое ки соҳиби медали тилло шуд Фаридун Гадоев аст ки вай худаш аз шаҳри нав душанбе беғайр аз Фаридун бо 3 нафари дига, як аз ноҳияи Регар, як аз ноҳияи духтарак аз ноҳияи Вағдад ва як духтараки дига ҳамроҳи Фаридун аз шаҳри нав. чӣ қувват мебахшид, чӣ ба ту нерӯ мебахшид дар он замон? чӣ тасаллои дилат буд ки бозам ҳар марақибонро сарафканда мекардӣ, ба даври ниманиҳоӣ, ба даври ниҳоӣ умуман ба финал роҳ меёфтӣ? кадом мусобиқае ки ман мерафтам ин суханони падарам буд, чунки чӣ мегуфт? ҳар як мусобиқае ки ман мерафтам иштирок мекардам, падарам ба ман мегуфт ки писарам, ту бояд ҳамин чизро ҳис кунӣ ки тамоми обрӯи Тоҷикистон, тоҷикон, ҳамаи обрӯи онҳо дар дасти туст. ту бояд аз кадом ҷиҳат набошад, аз рӯи илм бошад, аз рӯи техника, варзиш, аз рӯи чизе набошад, ту бояд ватани худро обод кунӣ, ватани худро ба дигарон нишон диҳӣ. ҳар рӯз ба ман насиҳат мекард ва мегуфт ки бемақсад ҳеҷ гоҳ бенияти хуб, бемақсад ту ба ягон чиз намерасӣ. ва ман суханои падарро ҳар вақт ба фикр ба пеши назар меовардам ва ҳангоми рақобат кардан ва ҳамун суханои падарамро Мирсаид Яҳёев, инчунин дигар ҳамун устоди худам Сафолов Сайёиддин ва дигар мураббиҳое ки ҳамҷо буданд, онҳо низ ҳамин суханонро ба мо мегуфтанд, ба ҳамаи варзишгарон мегуфтанд ва мо хеле рӯҳбаланд мешудем. ҳамун ваҳме ки дар вуҷуди мо буд, он баромада мерафт. бале, ва ҳамун нишони тиллоие ки дар гардани ту ҳамчун занҷираи тиллои овезон аст ва зебу зиннат мебахшад, аз ҳамун чемпионати ҷаҳон аз соли 2016 дар Андрия, Италия. ҳамин тавр ин шараф, ифтихор ва ҳам як пирӯзии бузург аст барои ҳам миллати мо ва ҳам барои оила хонаводаи шумо ки тавонисти дар ин чемпионат унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст биёред. қаҳрамонии Фаридун пирӯзии на танҳо хонаводаи ӯ, лобал тамоми мардуми ноҳияи шаҳри нав буду ҳамагон, хуса волидонаш бо ифтихору виқору сари боло аз ин боб ҳарф мезаданд.
дар ин радиф нахуст мураббӣ ва тарбиятгараш Сайёҳиддин Сафолов сарфароз буд. خودش معلوم بود این نشون میداد که همین ورزشگر اگر رود در همین چمپیونات جهان اشتراک کند این حتما با سر بدن به دولت برمیگردد. باور کنید خیلی ما همچون مربی گفته نمیتونیم که مثلا همین نفر میره و با مدال برمیگردد چون که این ورزش است. لیکن از این هیچی هم که باور نبود 50-60 گیم که همین فویز باوری من داشتم که مقام اول هم که نباشه هر چی نباشه چمپیونات جهان است و یا هم ورزشگران خوب در بین گیم که دولت‌های اول قدرت دنیا برآمد میکنن. خب چگونه تو پیشواز گرفتم بعد چمپیونات جهان؟ پیشوازگیری و من از ایرپورت آمدیم، از فرودگاه وقتی که بر دولت تاجیکستان آمدیم و ما رو یک صحنه عجیبی بود که با همین دفون دایره و نای کرنای سرنای گلدسته ها ما رو پیشواز گرفتن و ما خیلی شاد شدیم که همین ملت تاجیکی ما رو قدر میکرده است. بله و خدا کند که تو در آینده در المپیاد اشتراک کنید سال 2020 و اونجا هم عنوان قهرمان رو به دست بیارید چون این نقشه و نیت و آرزوی یگانه تو است. همینطور؟ بله نقشه دومی من اشتراک کردن در المپیاد جهانی و به دست آوردن جایهای نمایان است و من آرزو و امید دارم که در این مسابقه المپیاد اشتراک میکنم و ما وعده میدهیم که همچون ورزشگر من از جای تمام ورزشگران وعده میدهم که و کجایی که سفربر شویم جایهای نمایان رو اشغال کرده فخر تاجیکستان گردیم. بله سلامت باشید. خوش آمدید به برنامه امروز و به صحبت این لحظه ما. تشکر که آمدید. تشکر. خوش آمدید. خب دوستان عزیز طوری که قهرمان قصه ما نقل کرد و ابراز داشت که به دل و نیت پاک و مقصد اساسی انسان به هیچ کجا رسیدن نمیتواند و بگذار باشد که همیشه آرزوهای شما عملی گردد. این پایان برنامه افتخار بود. شاد و پیروز باشید و همیشه همدیگر رو دوست دارید. خیر.